телефонҳо потоки навш дар магазини Реалфон омадага. Телефонҳо чӣ хеле гуфтем, ай 7990 рубл сар мешидагиш омадага даҷа. Телефонҳои буҷетни то A15, A16 ва Redmi Note 13 Pro ва Note 40 Pro ра. Так, сар мекунем ай моделҳои Redmi Note 50 сар мекунем ки памяти 64 гига омадага. Нархаш 7900 рубл. Метавонед ки бинем магазини Реалфон ба ҳамин нарх харидорӣ кунед. Ин нархи имрӯзашай аз сабаби болоравии қурби доллар мумкин бо пасту баланд шава. Хай мо чӣ гуфта наметавонем. Телефони Redmi Realme Note 50 свети тёмносиниш мана бинем чӣ хел дизайн дора. Батарейкаш 5000 мАч, камера 16 мегапиксел, памяти 128-64 мешава. Дар даруни комплектацияш ҳама чиз аст, кабел, чихол, блок, скрипка, ҳама чиз оригинал дар даруни комплектацияи худаш мебурад. Телефони тараф мемонем. Телефони дигаре бошад, телефони Redmi 12 хайра намекушам. Ҳаматон медонед дар бораи дизайниш чӣ хеле нархҳои боша 11990 рубл сар мешава ва телефоне ки нав омадага, телефони буҷетни дар даруни комплектацияш ҳама чиз дора. Я бор дигар дизайнаш ба шумо нишон медиҳам. Ин ҳамун дизайниш аст ки ба айфонҳои 13, 14, 15 абишни монанда мана мекушам. Нархҳо ё боша ай 10000 рубл сар мешава. Мана дизайнаш бинед. Телефони Tecno Spark Go 1. Так, 120 Гц экранаш кор мекунад, 128 гигабайт ва экранаш боша процессориш Tiger T615 мешава. Стереодинамика ҳамаи боло, ҳамаи поин мехона. 10 ватта 23 зарядка дора. Ин боша дизайнаш бинед чӣ хел чотки дизайн дора. Памяти 64 ва памяти 128 гигабайт мешава телефонора. Телефонш ҳам як тараф мемонем. Так, телефони дигаре боша телефони Redmi Note 13 Pro ки дар аксия мондагиен. Имрӯз 29 ноябр, охирон рӯзи аксияш 30 ноябр мешава, яъне паго. Касе ки успед кард накард, моҳи дигар ягон телефони дигар дар аксия мемонем, ай телефони дигаре мехара. Нархаш то пагара 21500 рубл ба нархи аксияш Redmi Note 13 Pro. Ва телефонҳои дигар боша телефонҳои Infinix Note 40 Pro ва Infinix Note 40. О одамое ки бисёр мегуфтем ки ака Note 40 аст, Note 40 аст, мана Note 40. Имрӯз пага Note 50 шани меояд аси боша. Так, телефони Note 40 ма дизайнаш ба шумо нишон медиҳам, бинед чӣ хелай. 45 ватта 23 зарядка универсальная, 23 зарядка, 20 ватта беспроводной заряд қабул мекунад, беспроводной ҳам заряд мегирад. Нархҳо ё ай 19900 рубл сар мешава вобаста памяташ. Экранаш 120 Гц кор мекунад, 8 мегапиксел камера дора. Процессориш Mediatek Helio G 99 мешава ки оперативкаш 8+8 556 мешава. И бит свети BMW-скиш, яъне ба моделҳои BMW тааллуқ дора ҳами Note 40. Мана бинед чӣ хел дизайн дора. Так, и бит Note 40 ира экранаш гаштагӣ нест, экранаш плоский ва телефони Infinix Note 40 Pro ки экранаш аввалнои гаштагӣ маш дизайнаш ба шумо нишон медиҳам. Агар тези бад гап деста бошам, метавонед ки скорша пас монда тамошо кунед, ба хотире ки дарози бад мешавад видео. Мана бинед Note 40 Pro. Note 40 Pro ай Note 40 чӣ фарқ дорад? Сами главни дарунаш пиштошон як хелай. Не ки экрани Note 40 Pro аввалнои гаштагӣ ва ай Note 40 боша плоский ростакӣ. Note 40 Pro боша 70 ватта 23 зарядка, 20 ватта беспроводной заряд қабул мекунад, 120 Гц экран кор мекунад, 108 мегапиксел камераи основноиш мешавад. Дар даруни комплектацияш кабел, чихол, блок, скрипка, даже стеклои аввалнам дар ин коробкаш мешавад. Нархҳо ё боша чӣ қадр гуфтем ай 19990 рубл ва Note 40 Pro боша ай 22990 рубл вобаста памяти оперативкаш бо қимати арзон шуданашан мумкин аст. Телефони модели охирон A15. Пеша A15 чиша ногуфта намонем. Ин телефон батарейкаш 7000 мАч аст. Телефони Neo 6. Метавонем барои курьеро, барои доставка кам мигравони ҳаст телефон. Ва телефони чӣ хел гуфтем, телефони дигар, телефони нав омадагӣ Samsung Galaxy A15, ҳама бахшиш A16, свети сиёҳ, свети кабуд, свети сабз ва свети ин хеле бомба, свети грейш омадагӣ. Биём свети грейша бикушем. Так, мекушем свети грейша. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Дар даруни комплектацияи Samsung ягон чиз намешава, ғайраи кабелиш, ғайри кабели Type-C ба Type-C ва ин боша модели Samsung A16 ба шумо нишон метавам. A15 пашти ягон фарқе надора. Просто экранаш камтар калонтари корпуси A15 да. Ҷои наушник надорад, ҷои наушникаш Type-C мешава, касе ки проводной истифода мекунад.
50 мегапиксел камера дора, 16 мегапиксел фронтальная камера дора, пушташ матли мешава, ҷои пай даст намемона ва ин телефон боша батарейкаш 5000 мАч час мешава. дар дарои комплектатсияи Samsung чӣ хеле гуфтем, блокбитана, чихол, стекло намешава. агар касе ки магазини мо Samsung харидорӣ мекунад ба нархи арзон блок, кабел, чихолша метавона ки якҷоя ба нархи 1000 рубл ё ки 1500 рубл харидорӣ кунад. если чо ҳама дар магазини Realphone ҳамаи моделҳои 2023 2024 мешава, скоро 2025 мебурад. кадомак телефон дар кораи пас адрес мо метро Бутирская дар шаҳри Москва, яъне торговый центр Зелёни, магазини Realphone. агар адреси мо омада наметавонӣ, пас ба рақамҳои болои экрандагӣ занг мезанед. доставка ҳама областҳои Россия, ҳама ноҳияҳои Тоҷикистон, дарони Москва боша, ҳама метроҳош доставка мекунем. боқӣ дар паноҳи Худо бошед.